инҷо бозингарони дастаи шаҳри душанбе як миёни худ машвара доранд, зеро аъзои дастаи онҳо Абдулло Абдуқодиров дар муқобили бозингари дастаи Равшани Кулоб Дамир Шодизода бозӣ дорад. Дар кунҷи дигар айнан ҳамин гуна маслиҳатҳо ба Дамир дода мешавад, зеро Дамир аллакай дар 3 сет бо ҳисоби 2-1 бозиро мебозад. аз ҳад бозии пуреҳсос. акнун меравем аз аввал ки гап сари чӣ меравад. хулас, рӯзи 3 январи соли ҷорӣ дар толори маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар як фазои идона аввалин мусобиқаи Федератсияи тенниси рӯи мизи Тоҷикистон дар соли 2026 бо унвони ҷоми Федератсияи тенниси рӯи миз расман оғоз гардид. ин шояд дар чанд вақти охир аз калонтарин мусобиқае буд ки аз ҷониби Федератсияи мазкур бароҳ монда шуд. дастаҳо аз тамоми гӯшаву канори кишвар ба пойтахт омаданд то барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ миёни худ мубориза баранд. иқдом аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи тенниси рӯи миз дар мувофиқа албатта ба Кумитаи Миллии Олимпӣ рӯи кор омад ва чун федератсия имрӯз раиси нав дорад, яъне роҳбарияти нав таъин шуд. албатта ки ин як чорабинии бениҳоят муҳим буд ва дар сатҳи хеле хубам амалӣ гардид. гап сари он аст ки мусобиқаи мазкур ба фарқ аз мусобиқаҳои солҳои қабл шумораи иштирокчиёну дастаҳо ба маротиб зиёд буд. ин аз як ҷониб аз шароити хуби ин нави варзиш дар мактабҳову маконҳои варзишии минтақаҳои дуру наздик дарак диҳад, аз ҷониби дигар рушди бемайлони ин нави варзиш дар чанд соли охир аст ки аллакай дастовардҳои назаррасро ба хазинаи варзишии кишвар ворид мекунад. мусобиқаи мазкур 12 дастаи мардон ва 8 дастаи занон аз тамоми гӯшаи канори ҷумҳурӣ ба шаҳри Душанбе омада хуловозмоӣ намуданд. бале, дар умум 20 даста. ин ба истилоҳ ҳам ту як гапи оддӣ нест. қаблан барои 10 даста ҷамъоварӣ кардан мушкилиҳо пеш меомад. ҳоло шумораи муддаиҳо барои иштирок аз ҳад зиёд аст. бубинед чӣ гуна саф кашидаанд. албатта маросими ифтитоҳи мусобиқа дар сатҳи баланд ва бо иштироки беҳтарин теннисбозону собиқадорон ва меҳмонони хоса барпо гардид. дар ду рӯзи аввал аз 12 дастаи мардона ба финал дастаҳои Равшани Кулоб ва Душанбе як роҳ ёфтанд ва аҷибии кор дар он аст ки аз дастаҳои занона низ маҳз ҳамин ду даста ба финал баромаданд. аз ин бармеояд ки дар ду минтақаи кишвар ин нави варзиш ба таври касбӣ рушд намудааст. акнун бармегардем ба рақобате ки миёни Дамир Шодизода ва Абдулло Абдуқодиров ҷараён дошт. ин рақобати финалии даставӣ миёни тимҳои Равшани Кулоб ва Душанбе як буд ки хеле пурэҳсос ҷараён дошт. дар бозии dastavî дар умум 5 ҷуфт рақобат мекунанд ки бо 3 ғолибият дастаи чемпион маълум мегардад. аз ин рӯ яке аз рақобатҳои ҷаззоб миёни Дамир аз дастаи Равшани Кулоб ва Абдулло аз тими Душанбе як буд. билохира Абдулло дар ин рақобати пурэҳсос ҳарифи худро дар 5 бозӣ бо ҳисоби 3-2 мувоҷиҳаи шикаст намуд. رقیب من بسیارم رقیب جدی بود. استاد ورزش جمهوری تاجیکستان میباشد، سابق چمپیون جمهوری تاجیکستان میباشد. رقابت با او خیلی مشکل بود، اما من در آخر غالب اومدم.
дар ин миён рақобати убайдулло султонов ва набиҷон ғафуров низ аз бархӯрдҳои ҷолиби финали даставо буд. набиҷон ғафуров ва ҳам убайдулло аз чеҳраҳои саршиноси фазои тенниси рӯи мизи тоҷикистон мебошанд. ҳамеша рақобати ин ду нафар ҳам мухлисони зиёдро ба ҳам меорад ва ҳам фазои рақобат пурғавғо мегардад. убайд баъдан қоил шуд ки рақобат бо набиҷон хеле мушкил аст. партофташ хела чӣ гӯре мушкил буд. партофташ бале охир ба партофташро алиш мекард тактикашро. ман аз он дигар чиз интизор ҳастам, а он дигар чизро мекард. он ҳама вақт аз аввали бозӣ то охир то нӯҳро дига партофро мекард, аз баъди нӯҳ дига партофро мекард. ман дар ҳамин ҷо камтарак чӣ шудам, худамро гум кардам. бале баъдан маълум гардид ки набиҷон таҷрибаи калони бозӣ дар клуби машҳури самараи русияро доштааст. аз ин рӯ рақобати ин ду нафар то ҳадде ба қавле сахт шуд ки ҳисоб 2-2 гардид ва як раунди ҳалкунанда монд. дар раунди охирин бахт ба рӯи убайдулло хандиду бо ғолибияти ӯ даста унвони чемпионии мусобиқаи мазкурро миёни дастаҳои мардона ба даст овард. ҳамаи бозиҳо мушкил буданд. аз тамоми чиз ҷумҳурӣ бениҳоят дастаҳои пурқувват буданд. ҳатто медонем ки бозиҳои исломӣ да саъди исмоилов ҷои сеюм сазовори ҷои сеюм шуда буд. он ҳам командаш пурқувват буд. убайдулло султонов дар ҳақиқат устоди варзиш ҳастанд. солҳои зиёд аст ки дар ин риштаи варзиш сабқат мекунанд ва имрӯз бозии хеле хубам нишон доданд ва дастаи ки султонов убайдулло муаррифӣ мекард, намояндагӣ мекард, имрӯз ғолиб омаданд аз категорияи варзишгарони даставии мардон. финали миёни дастаҳои занона низ хеле пуршиддат буд. таваҷҷӯҳи моро ҳунарнамоии хонуме бо номи матилда флоренс аз дастаи душанбе ҷалб кард. мо гуфтем ин теннисбози фаронсавӣ табори дастаи душанбе ҳоло бозингари дастаи равшани кулоб Динара Исмоилованро дар ҳисоб пора мекунад ки не. Динара Исмоилова бо ҳисоби бузурги 3-0 Матилдаро шикаст дод, ҳарчанд бозии хеле зеборо ба роҳ монданд. баъди шикаст мо бо Матилда суҳбат доштем. бисёр хоҳиш кардем ки бо забони мувофиқ барои худаш суҳбат кунад, аммо розӣ нашуд. гуфт чанд калимае медонам ба тоҷикӣ ҳарф мезанам. бошад. шумо дар бораи рақобат чӣ гуфтане ва шумо чӣ хел ғалаба кардед? Уро шикаст. ман бо Дилара бозӣ кардам. бисёр мушкил буд, барои он ки вай бисёр хуб бозӣ мекунад. мутаассифона ман потеряла, лекин ҳамкори ман Зарина бозӣ мекунад. дар дастаи занон аз ин риштаи варзиш намояндагӣ мекард Матилда. он кас корманди сафорати фаронса ҳастанд. хеле шавқу рағбати зиёд нисбат ба ин варзиш доранд ва имрӯз як бозии бениҳоят хубам нишон доданд ва сазовори ҷои дуюм гаштанд. вай духтарак беҳаду зур бозӣ мекунад, лекин хай имрӯз ман сахттар бозӣ кардем. аз миёни духтарони дастаи душанбе фақат ба Екатерина Ишенко даст дод то як бозингари равшани кулоб Меҳринисо Шарипованро шикаст бидиҳад. дигар ҳамаи духтарони душанбегӣ дар рақобатҳои худ бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрданд ки натиҷаи умумии рақобати даставӣ 3-1 ба фоидаи равшани кулоб шуд ва ин даста тавонист унвони чемпионии мусобиқаро ба даст биёрад. баъдан рақобатҳои финалии инфиродӣ оғоз гардиданд ва аввалин рақобат миёни Динара Исмоилова ва Матилда Флоренс буд ки дар ин бархӯрд низ намояндаи шаҳри Кулоб Динара бартарии комил нишон дод ва бо ҳисоби 3-1 Матилда Флоренсро дучори шикаст намуд.
Динара Исмоилова ин варзишгарам яке аз варзишгароне бо қувватам бигем агар хато намекунем дар ин риштаи варзиш ҳастанд. Солҳои зиёд аст ки сабқат мекунанд ва дар якчанд чорабиниҳо сазовори ҷойҳои намунавӣ гаштанд ва имрӯз дар ин чорабинии мо сазовори ҷойи аввал гардиданд. баъди ин рақобат охирин бархурди мусобиқа дар ҳузури мухлисону меҳмонони зиёд миёни Саъдӣ Исмоилов, ҷоизадори бозиҳои исломӣ ва Ҷамшед Ҳасанов баргузор гардид. Ба назар чунин мерасид, ки Ҷамшед Ҳасанов новобаста аз оне ки яке аз беҳтарин теннисбозони кишвар ба ҳисоб меравад, пеши истеъдоди Саъдӣ Исмоилов оҷиз аст. Дар се сети барпошуда тамоман имконияти ғолибият ба ҳариф намедод ва бархурди хеле ҷаззоберо ҳам ба намоиш мегузошт. Хулас кор ҳамин гуна гардид, ки Саъдӣ Исмоилов бо ҳисоби 3-0 ғолиб омад ва унвони чемпионии мусобиқаи мазкурро дар дараҷаи бозиҳои инфиродӣ миёни мардум ба даст овард. неким ҳамин бозии сахт буд. Ман тайёрии сахт дидам ай саҳар, барои чи ки чемпиони Тоҷикистон аст, Ҷамшед Ҳасанов бозингари сахтай. Ҳамин рӯз бедор шуда ай саҳар тайёрӣ дидаста будам, барои ҳамин уқа осон набуд ҳамин бозӣ. Барои чи ки ҳама бозиҳо қин ҳастанд. ай берун нигоҳ кунӣ, ба назар осон аст, баъд вақте ки бозӣ мекунӣ осон нест. баъдан маросими супоридани ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои мусобиқа барпо гардид. Барои супоридани ҷоизаҳои мазкур раҳбарияти Федератсияи тенниси рӯи мизи Тоҷикистон, роҳбарони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин раҳбарияти Кумитаи миллии олимпии кишвар ҳузур оварданд ва ба ғолибон медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ бо маблағҳои муайян тақдим намуданд. бо баргузор кардани мусобиқаҳои сатҳӣ имкон дорем ҷоизаи мавқеи сеюми Саъдӣ Исмоиловро дар бозиҳои исломӣ дар фурсати наздик ба медали тиллои бозиҳои олимпӣ табдил диҳем.